салом, бонувони азиз, ман Сафарова Парвина, оиладор, соҳиби 4 фарзанд, директор компанияи Феберлик. Ман духтарон ва занҳои хонашинро ба командаи худ ба кор даъват мекунам. дар командаи мо зиёда аз 1000 нафар бонувон кор мекунанд ва маоши хуб ҳам ба даст меоранд. кор тариқи онлайн аст. рақамҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед, ҳатман ки дар ҳамин рақамҳо занг занед, ҳамаашро мефаҳмонам. занги ҳар яки шуморо интизорам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. рӯзатон бахайр ба шодӣ дӯстони азиз. умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худо созем хубем. ва и бегама барои хӯроки шома инамехел як табоқ хӯроки фирмимона тайёр кардам ва гуфтам ки бар шумоам камтарак нишон битам. ира ба чӣ карда будам, икрае ки карда будам ба ҳавай кардам. ҳавай андохтам барои вай бақлаҷоно тофтестиям ба роғани ба гӯшти морғ кардагим ва гуфтанд ки ҳамо якта чукуритона букушо ҳаморо ҳозир мекушам. дӯстони азиз, ман ирӯз рӯза гирифтагӣ будам барои ҳамо ҳозир намози шом. инами 1-2 минут пас намози шомай берун аллакай не хеле пагода шидагай, на аллакай бегаҳ шидестай, намози шом шидай. ман ҳозир инами хӯрока тайёр кардам, акам мекашам. баъд ҳамо чукуриро гуфтам букушон нишон битем. баъри хоҳарое ки пурсидан ку ҳаморо букушо чӣ хеле меша, ман ҳозир дар ҳаминҷо мекушам ва нишон метим баҳри шумо. ина дӯстони азиз, инами чукуриша гирифтам. чай ҳозир ина кушодагӣ нестам, мекушамша баҳри шумо нишон метим ку чӣ хеле ман якум бор кардам, чӣ хеле ки гуфтам ман якум бор кардагим. ҳозир ина мекушам баҳри шумо нишон метим. ҳам рӯза ман мекушам, баъд ира мечашам, худам мечашам, нишон метим шумода. хулас ина кушодум. ира ҳами очам вақте ки банка мекушод ва мегуфт ки чӣ накунед, 1-2 минут беста, баъд бихӯред ки чӣ меша. ягон чам дошта бошад, нахеле ҳаво дар омед рӯя микробуш мемира. ман ида оби ҷӯши беҳад дохта будам. баъд ядаказ гуфтам бояд оби ширгармак медохтам, оби ҷӯши бад намедохтам. чӯш сахтак натофтеста, чукуриё сахтак натофтеста. инем хеле чӣ хеле боша набоша мехӯремша, мечашемша. дӯстони азизам, хеле сустак метофта, не ки сахта хеле хушрӯ буда ба мазза. хеле туршак неста, хеле шуртоқаки салёнида ба мазза. тайёр кунед, хай гаранти метем соз буда. نمیخواد خیلی دوستان عزیز. یه بار دیگر برای شما با میگم که ما کنکورس کرده ایستادیم در کانال. کسانی که دستگیری میکنن، کسانی که میخواهم بلیت خریدن، من نمره رو میمونم، حتما که دستگیری کنید، پشیمون نمیشوید. شاید یگان کس غالب میوید، یگان مادر یا خواهر یکی یا اپا یکی به همون چیز محتاج است. دوستان عزیز، برای همون 50 سومونی نرخ بلیتمون 1000 دانه و 51 تا پریزای ما با ما در همین دوام ویدیو میمونم. چی پریزا داریم؟ پریزا رو ما چند بار گفتم، حاضر با میگم در کار باشه. میمونیم دوستان عزیز. نرخ بلیت با روسی 300 روبل، با تاجیکی 50 سومونی. خیلی وقت خود رو بسنجید، پشیمان نمیشوید. عزیز مهربان، اینم خیلی کشیدم با ما اشتیای تمام. کسی خورده سه اشتیای تمام خیلی با خشروتر میتواند چیم دو چیمون گرفتن. اینم خیلی کسی خورده سه با شما اشتیای تمام. کورسی ما هست 51 تا پریز و 1000 تا بلیت. نه پریزای ما باشد در اول انامین стиральный машинкаи автомат Samsung 6 кило 2 та пол автомат ана ина мод
7 килоя 4 дона. ва дӯстони азиз, кадоме ки мехоҳад билет хара, вақте ки шумо ғолиб омадед, ҳамаи таҷҳизотро метавонед шумо пулша гиред ва барои заказ кардани билет, харидорӣ кардани билет номеро дар рӯи экран. ва дигари тӯҳфамон боша ин микроволновка аст. Аз микроволновка бошад 3 адад аст, 3 то. падаркаи дигари мо бошад ин миксер ба ҳар як бонуи азиз дар кор аст. ва инами компанияи Вермонт беҳтарин компания гуфтанд. Ман рафта худам дидум, ҳамаша санҷидим, дар видео нишон додагим. Кадоме видеоро тамошо кардагӣ нестед, дуромада тамошо кунед. Аз ин бошад 5 адад. ва аз ана ин измиличители Евролукс. Евролукс ҳам беҳтарин компания. Аз ин компания бошад, аз ин измиличител 5 дона мондагӣ. Агар шумо бурд кардед ҳамин таҷҳизотро, метавонед шумо ҳамин таҷҳизотро неву пулша гиред. ва дигари призи мо ин мебошад Samsung, палисос Samsung, аз ширкати Samsung. Инам 5 дона аз ина мондагӣ. мешочняй ва дигари чӣ мо бошад, призи мо бошад 2 набор кастрюли нержавейка, ки ман худам истифода бурдагӣ медонам, 1 сол шуд ман истифода мебарам. Беҳтарин кастрюлае. барои ҳамон ман аз ин кастрюл набор 6 қабатай 2 дона мондагиам, 2 комплект. ва дигари чӣ мон боша, призмон боша ин духовкаи Евролукс. Духовкаи Евролукс ҳам беҳтарин духовкае. ҳамаи ҷое ки шумо чизе мепазед, новобаста аз оне ки шумо нон, печени ё ки пирог, ҳама ҷоша як хел сирх мекунад, як хел када ба шумо медиҳад пухта. Ин духовка 5 адад. ва аз инаи пилтае ки инаи сенсорняй ман худам дорам, хали майдак, сенсорни майдак, вентилятор ҳама чӣ дора. аз ин ҳам бошад 5 адад аст. призомон боша призои пулияй. пули рубли русӣ 5000 рубли русӣ 5 конверт, 3000 рубли русӣ бошад 10 конверт. баҳри шумо мондагием дӯстони азиз. кӯшиш кунед хай як дастгирӣ кунед. иншолло ки бо ҳамон рӯзи бозӣ боз сурприз астай. аз бозӣ қафо намонед. 50 сомон шумо метиҳед, ба дили соф битиҳед. мумкин ғолиб бироед, мумкин ғолиб набироед, аммо як модар ё як хоҳари мо соҳиби як тӯҳфае мешавад, ки ба ҳамин чиз зарурият дорад, ҳамин чиз дар ҳамун оилаи дар кор аст. ин бениҳоят хуб мешавад. барои ҳамин дастгирӣ мекунем. шумо метавонед, бо бисёри одамо аз ман мепурсанд ки мо карта надорем, чӣ хел кунем. карта надоред, агар ки дар Тоҷикистон бошед, банкоматое ки шумо шуд мезгаронед ҳамҷо Душанбе сити ҳастай. ҳамин болои экран дар номерои Душанбе сити ва Сбербанкаи мо ҳастай. анаму Душанбе ситиро интихоб мекунед, ҳамин номероро набират мекунед, пула мегзаронед. дар вақти пул гузарондан уҷа ному фамилия мебурояд, ному фамилияи Ҷураев Солеҳ мебурояд. шумо метавонед бигзаронед. агар ки шумо имо ватсапам надошта бошед, ман номер мемонам, ҳамун номерда занг мезанед, ҳатман ки ман худам ҷавоб метиҳам ва метавонед харидорӣ намоед. хай боқии сарбаланду хонаобод бошед. як дастгирӣ мекунем, як апа ё як хоҳари мо соҳиби як чӣ мешавад. ин худаш як пешравӣ барои ҳар яки мо шумо аст. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. хайр дӯстони азиз. ногуфта намонад, тӯҳфаҳоро шумо метавонед ки агар ки вақте ки ғолиб омадед, пулша ки ман чӣ хеле ки гуфтам, метавонем мо дар картатон бигзаронем. ва агар ки мехоҳед тӯҳфаҳоро гирифтан, занг мезанед, ман худам ҳамроҳи шумо меравам то ҳамон магазина, ба мошинаи шумо бор карда метиҳем. баъд ман хона меом, бо иншолло ки видеоам мекунем. ҳамирам хостам баҳри шумо бигӯм. хайр дӯстони азиз.